Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Инҷо чӣ хеле ки ҳамагон медонед, мо шаҳри Сургут рафта истодаем ва Малика телефона гирифта роҳанавор кард ва барои шумо имрӯз як влоги ҷолиб омода кардам. Марҳамат, тамошо кунед, лайк монед, подписатся кунед. Ана тамошобино, мо омадем. Как тебе Сургут, Малика? Красивый город? Капюшон надень. Белые ночи будут деньги. Рахмаджон. Аджоиб. Молодцы, обняться. Тамошобино, ина мо омадем аз роҳи дуру дароз. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, субҳи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз субҳи ман аз шаҳри Сургут сар мешавад, духтаро. Ҳозир беруна нишон метиҳам обу ҳавоя. Ана тамошобино, ҳоли беруна мебурам, барои шумо навор мекунам. Инҷа новостройка, посёлкаи нав сохта шуда истодааст. Беҳад бароям писанд омад. Ҳамин хел тоза, озода. Детский игровой комплекс ҳамаш ҳаст. Акнун шаҳри Медногорскам шаҳри беҳтарин аст барои ман. Инҷа кӯдакои ман таваллуд шудагӣ ба воя расидагӣ, лекин Сургутам беҳад писандам омад. Инҷа ман аз ҳамин посёлкаш, худи шаҳри Сургут не. Инҷа сохтмон рафта истодааст, хонаҳои нав. Айни замон дар хонаи хоҳари хурдим. ҳозир завтрак мекунем, баъд хонаи хоҳари дуюмгӣ меравем ва ҳатман аз ҳамунҷаам шуморо навор мекунам. биё Рухшона. Рухшона хоҳари дуюмгим аст, духтаро. муаллима дар мактаби ана ҳамин шаҳри Сургут кор мекунад, муаллимаи забони русӣ ва ҳам кӯдакоя ҳамчун репетитор дарс медиҳад. Аз шаҳри Сургут бошад, марҳамат муроҷиат кунед. Кӯдакоя индивидуална алоҳида ҳар як кӯдака забони русия меомӯзонад. Талабаҳои беҳад бисёр дорад. Маҳз аз ҳамин осиёи миёнаомадагиҳоя намихел забони русия ёд медиҳад. Ман имрӯз завтрак тайёр мекунам. Ин курини рулет, духтаро. майда мекунем ҳозир. Ин ҳамаш ҳалол. Савол медиҳед ки ҳалол аст ё аз куҷо харидорӣ мекунед. Инҷо магазини ҳалол дорад. Ҳамаи маҳсулота мо аз магазини ҳалол харидорӣ мекунем. Яъне ки Рухшона аз магазини ҳалол харидорӣ мекунад. Айни замон шавҳари Рухшона дар кор аст, ба ҳамин хотир ман дар хонаи Рухшона қарор дорам. Ду-се рӯз инҷа меистам, баъд ду-се рӯз дар хонаи хоҳари дуюмгӣ. Ана духтаро, субҳонаи ман омода кардам. Акнун ҳозир рухшонакати субҳона мекунем ва баъд шаҳр баромада аз пайи корамо мешавем. Дар рӯзҳои наздик вохӯрӣ бо духтарони командаи ман аз шаҳри Сургут мешавад. Духтаро, марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед. Ман шумоёро интизор ҳастам. Тамошобино, Маликая гирифтагӣ будам. Худам кати ҳозир магазин баромадем. Ина камтар навор мекунам. Ана ҳамин домба хоҳари ман зиндагӣ мекунад. Домои навба писандам омад, духтаро. Тинч, спокойный. Тоҷико беҳад зиёд ҳастанд инҷа ва аз тарафи Масчо, аз тарафи Душанбе беҳад зиёд ҳастанд тоҷико. Писарчаи хоҳарам, ҷиянам қати Малика. ҳозир ҳамин наздикиҳова ягон чиз барои кӯдако мегирам. ино хонава мешинанд. қатъиан ин духтарчаи калониш ман бошад вохӯрӣ меравам ҳамроҳи ҳамкоро, ҳамроҳи занҳои командам вохӯрӣ меравам ва ҳатман барои шумо навор мекунам. 3 рӯз паи ҳам мо вохӯрӣ дорем қати духтаро. онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфузи атомӣ номнавис нестанд, марҳамат духтарои азиз, ба командаи ман пайваст шавед.
дастгирӣ ҳама тарафа аз тарафи ман оиди корро роҳи дурусташро нишон додан, оиди кабинетатонро фаъол кардан. Агар имконият надошта бошед, ҳама тарафа дастгирӣ мекунед. Марҳамат, биёед. Ана ин магазини наздик ба меравем. Краснобелый будааст. ягон хел ширинӣ гирам. кӯдако чӣ хелан? ҳар рӯз бояд магазин барои иноя. ана ин пакетои вай гирифтам, атоми гирифтам. тамошобинони азиз, вохӯрӣ бо Шаҳноза Аҳмадова рафта истодам. инам яке аз лидерои пешқадами командаи ман аст. беҳад духтари чақон, духтари ҳозирҷавоб. ина шофёр омадагӣ. имрӯз вазифаи маро ҷоҳои лозимива бурдан. навбати имрӯз моя ҷоҳои даркориро мебарад. торговый центр Купец. духтарон, мо инҷа чойхонаи Анор омадем барои вохӯрӣ бо Шаҳноза. ҳозир камтар ҳамин гирду атрофа барои шумо навор мекунам. обу ҳавои шаҳри Сургута бинед. ҳаво камтар хунук, шабодаи хунук дорад. ана ин торговый центр Купец. отсюда? рухшона ҳамроҳи ман. ягодои бенем чӣ канӣ ҳам? нархҳои бенема барои тамошобино як навори ҷолиб омода кунем. клубникаҳо баромадагӣ аллакай. Почем? Здравствуйте. 1000 рублей ящик. Этот и этот тоже 1000, да? 1200. 1200? А черешня? Черешня 630 рублей килограмм. На обратном пути тогда возьмем. Видим, да? Будут они же еще? Да. Если что, ходим крестом. Что, поснимаешь? Где мы этот орех? Где мы хотим там снимать? 160 рублей. Магазин Тоджико. Да. на тамошобинон магазини Тоҷико дар шаҳри Сургут беҳад ассортименти калон, интихоби беҳад бисёр. ана ин донагиҳо, сухафрукти, нархошонам нархҳои дастрас духтаро. ана ин килош груша сушоне, ноки қоқ кардагӣ, нархаш 500 рублей 1 килош, 50 рублей 100 граммаш. тыквенные семечки очищенные, беҳад чизи фоидаовар барои фарзандо. ҳозир вақти рафтан ба мегирам, аз ҳамин ним кило мегирам, барои фарзандо мебарам. Медногорск ба мова нест ин хел чизо духтаро, шаҳри мо майда, ин хел чизо нест. ин чи рухшона? Спаржа, спаржа, все прочитала. халва, халвы. Он рафсаги намегирем, а? Гирам, ҳозир сразу мегирам. Не, ҳозир намегирем, всё намегирем. Здравствуйте. Спасибо, мы смотрим, если что, обратимся. беҳад фурӯшандаҳои ҳозирҷавоб. ана тамошобино биринҷои беҳад босифат, ин лазер ба шакрам, ин ҷалалобод по 200 рублей, 200 рублей. ана ин приправаҳо.
Зирочанка. Сеса. Ассаламу алейкум. Здравствуйте. Ана тамошобино. Видеои имрӯза танҳо барои шумо. Доиман барои шумо буду. Ана имрӯз маҳз аз шаҳри Сургут барои тамошобинои худам. Ана чойои ҳар хел маззаҳо кати. Чай чёрный утро в Самарканде. Так, чай чёрный земляника со сливками. 100 граммаш 150 рублей. Беҳтарин. Кейін подключишь. Да, вот такой. Она тамошобинои инҷо магазини ана михел хозяйственный. Барои дача, барои Тандыр, смотрите. тандир ҳозир мебинем. Ана духтаро ин хел сабатҳо ҳаст. Чанд пули бошад ино? Ман якта барои вай мегирифтам. Барои ҳамрӯза. хоҳари Соҷида. Той мешад ку ба наздикӣ барои ҳамон сабат мегирифтам. Ана ин афганский казан. Казони афғонӣ духтаро. Яъне ки деги афғонӣ. Ана ин тандур. Дегдон мегӯянд. Баъзе минтақаҳо дегдон мегӯянд. Ана ин биринҷ. Ҳамаи сортҳо ҳаст. Ҳамаи намудҳо ҳаст. Ана биринҷи аланга. 250 рублей. Не. Ана ин тоқиҳои тоҷикӣ духтаро. Ин барои оби замзам аҷоиб будааст. Ина бен чӣ хел фасонак. Ин обдастаи ваҳешам будааст. Ино чанд пули бошад? Ман мегирифтам якта хонавар. Спроси, кумган у них есть? Да. Да есть у них сейчас спросим. Если у них А вот сотейники, смотри, какие красивые. Подставка с яйным газор. А и газор рублей. И на бе. Чхел арзунак. Это фруктовница, да? Фруктовница. Таджикистан даже лучше, да? Внизу Конечно. есть этот, тарелка настоящая. 1500 нархами Таджикистан. Камтар қиматтар просто. Ну, зато печенье Да. надо возить. А, еще это есть. Кырпича продается здесь. Тоже посмотрим. Аҷоиб. Ин нархаша бенчи анайна. Это Ага. 1300. Это двойка. Это двойка? Да. 1300 вот вместе вот Да, это вот? да. А я бэк подарка гира. А тут одна штука сколько? 2000. А, значит, нет. Вот это 2600. 2600 получается А вот по это отдельности. 1300. Да, по отдельности.
Джой Будас. Ну, вот это красиво. Но она очень тяжелая. Тяжелая. А те вот балаганы, смотрите, какие красивые. Небольшие, не маленькие, да? Чапу. 1200. 1200 Аджуи.